вазорати корҳои дохилии тоҷикистон аз боздошти як ҷавони 19-солаи сокини ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти Суғд хабар медиҳад, ки дар қатли падари худаш гумонбар дониста мешавад. вазорати корҳои дохилӣ далели ин ҳодисаро муноқиша унвон кардааст. дафтари матбуотии вазорати корҳои дохилӣ дар як хабарномаи кӯтоҳ гуфтааст, ки ин ҷавони 19-сола 29 ноябри соли 2021 дар хонаи истиқоматиашон бо падараш марди 47-сола муноқиша намуда, бо корди хоҷагӣ 7 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими баданаш задааст. дар натиҷа ҷабрдида ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. нисбати номурда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз карда шудааст, омадааст дар ин хабарнома. аммо дар бораи далелҳои сар задани ин ҳодиса ва шеваи содир шудани он дар хабарномаи вазорати корҳои дохилӣ чизе гуфта намешавад. ҳамчунин вазорати корҳои дохилӣ ҳуввияти падару писарро ошкор накардааст. рӯзи гузашта вазорати корҳои дохилӣ аз кушта шудани як зани 43 сола дар ноҳияи Сангвор воқеъ дар шарқии Тоҷикистон хабар дода буд, ки ба гумони ин ниҳод аз сӯи духтарандараш ба қатл расонида шуда буд.